ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим ТЖ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. дӯстони азиз, дар навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. агар дӯстони азиз шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан, марҳамат дар ватсаи мо 911 32 43 44 суратоша гирифта қатъи маълумотҳои пурраш ёки видеош дар ватсап партоед. бо хости Алло дар 4 ютуб канал реклама карда фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед широнар. агар ба шуморо аз куҷое ки хона ёки замин дар кортон бошад, ҳатман дар таги комментария бинависед. комментарияи шуморо хонда аз рӯи комментария бо хости Алло дар навори оянда пешкаши шумо мегардонем. дастгирии шумо пешавӣ ба ҳаматон тамошобини фароғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз ва муҳоҷирон. касоне ки дар Федератсияи Россия бошед, марҳамат, мо ба шумо ширкати бародармонро тавсия медиҳем ки границаи Қазоқистон мебарад. одами боварнок мебошад ва ҳатман аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб мекунад. дӯстони азиз, шуморо аз Москва ва Московская област гирифта бурда ба ҳуҷҷатҳои шуморо тахт карда ба ҷои зистатон гирифта мебарад. марҳамат, муроҷиат кунед. ширкати бародармон дар хизмати мову шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. ба ягон касе дар кор ҳаста ки хонаро бихаре, бо хона ҷои кор доштагӣ бошад. ҷои кор ва бода ҳавои тоза. дӯстони азиз, якта хонаи фурӯшӣ аз тарафи подписчикҳо рӯй кардан дар ноҳияи Қумсанги, яъне ки дар Ҷайҳун қарор дорад. дар коммунизм дорои 3 дархона, кухни, баня дар даруни хона ҳастад. 2 сотиқ замин, масоҳати заминаш гирду атрофаш маҳкам, документош 100% ҳастанд. ҳамаи хонаҳо гуфтагия бозори азиз, хонаҳо дӯстони азиз 5/4 мебошад. қишлоқи ободай, ҳамсояҳо зиндагӣ кардестанд. ҷои беҳтарин. дар наздикияш мактабу магазину медпункт ҳастад. дӯстони азиз, 3 дархона ва инами магазинам дохил ҳастад. 1 то магазин. гуфтем ҷои кор, инами ҷои кори тайёр ва борҳоша отдельно ҳисоб мекунад. фақат ҳамон магазин пусто, яъне ки холӣ фурӯхта мешавад. касоне ки дар кортон бошад, дӯстони азиз, нархша 230 000 сомониш мега. тариқи кредит ҳам дода мешавад. пешпардохт 50% метиҳен. баъдан то 1 сола муҳлат ҳаста, яъне ки 1 сол пас агар шумо яъне ки амира полни пардохт кунед, баъдан меоем боз хонара қабул мекунем. гуфтагиай азиз, дар рақамҳои экранда метавонед дар рақамҳои ватсапшон ва рақамҳои дастӣ дета ватсап дорад. бемалол занг бизанед. илтимос беҳуда занг назанед. харидоҳои аниқ метавонед занг бизанед. документош 100% ҳастанд. обу свет мушкилӣ нест. аз 230 та савдо мешавад. марҳамат, тариқи ватсап муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо, касоне ки дар комментария навист ки аз тарафҳои Қизилқалъа замини фурӯшӣ ба навор бигиред, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дар тарафҳои Қизилқалъа, деҳаи Сумбула, 1 то хонаи бараки временка дорад. масоҳати замин 8 сотиқ замин. дӯстони азиз, нархша 55 000 сомониш мега. боз аз 55 та савдо мешавад. дар рақамро экрана метавонед дӯстони азиз занг бизанед. 905 50 77 55 ба ҳамин рақамҳо ватсап ва рақами дастиша мондагия метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ ҳастад широна дар ноҳияи Ёвон. кӯ шербачаҳои ноҳияи Ёвон дар ҳамин ҷа ҳастен. дар ноҳияи Ёвон гуфтем деҳаи Қошқарада қарор дорад. 14 сотиқ замин ва 5 дархона сарошна фурӯхтан дар корад бо нархи 570 000 сомониш мега.
خلاصه دوستان عزیز، چالیابی انگور دارد، گرد و اطرافش محکم و در نزدیکیش مکتب و مگزین و مدپونگ و بالنیتسا و اپتک همه چیز، یعنی که فراوان هست، همه چیز دارد. آب سوئد مشکلی نیست، گرد و اطرافش محکم، جای بهترین، بود هوای تازه، نرخش 570,000 сомониш мега. дарвозаи нав ҳам часпондагӣ. кухни, баня, ошхона, аловхона ҳама чиз дорад. дар рақамҳои охираш 4071 метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсона шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсаи мо 911 32 43 44 роӣ кунед. суратош ёки видеоша қадди маълумотҳои пурраш бо хости Аллоҳ дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дастгири моро фаромӯш накунед. широинан дастгири шумо пешнамимост. иншоалло ки беҳтар мешавад. зиндаву сарбаланд бошед. дарси навора идома медиҳем. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар тарафҳои Гипразем маҳаллаи Гулпарварда қарор дорад. хулоса хона ҷои беҳтарин, сета хонаи временка дорад ва 4 дар хонаи дигар хона ремонтҳои замонавӣ, 11 сотиқ замин, кухни, баня, ошхона ҳамаи чиз дорад. подвал ҳам дорад, гирду атрофаш маҳкам, боду ҳавои тоза, оби сӯед мушкилӣ нест. хулоса дӯстони азиз, поёни корвонда мебошад дар ноҳияи Фирдавсӣ. документош, масъалаи документош ҳамаш 100% ҳастанд. агар кадоме ки замин хар бошад аз шаҳри Душанбе, гуфтагии дӯстони аст ки 2 сотиқ замина бо якта хонаи временка, яъне ки барак мефурӯшам сарошнай. нархи ҳамин хонара 1,500,000 сомониш мега. касоне ки заминхар бошед, заминшам сарошна фурӯшиай. дар WhatsApp дӯстони азиз 937 25 25 93 метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиямон квартираи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 112 микрорайон гуфтагиай. хулоса дар панҷум, яъне ки 5 этажа ҳастад. дӯстони азиз, масоҳати хона 54 квадрати метр мебошад. духонага дар дуюм ошёна, доми 5 этажа дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 112 микрорайонай. нархи квартира 550,000 сомониш мега, ки дар наздикияш мактабу магазину балнитса ҳама хеле чизо ҳастай. ҷои ободай дар 112 микрорайон. касоне ки аз ҳамон тарафҳо бошад, мисол медонад ки 112 ки ҷоай. дар рақамҳои дӯстони азиз 7309 рақамҳои дастиш ва охираш 2051 рақамҳои ватсапшон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабузда мебошад. дорои 2 дархона ва дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. хобхона, бародари азиз, бо семинблок қади бардоштагиай. айни ҳол коробка мебошад, шикатур надорад. дар трезаи часпмондагӣ кришаам дорад. хулос нарша дӯстони азиз 120,000 сомониш мега. касоне ки аз шаҳри Ҳисор аз тарафҳои Уртабуз хона хар бошед, бо нархи
120,000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, боз камтарак савдо мешавад. Марҳамат, дар рақами рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Обушорон. Хулоса ремонти беҳтарин. Дар ремонташ гап нест, яъне ки 5 дар хона ҳастаи ширина дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. Оби свет ҳам мушкилӣ нест. Ремонтҳои замонавӣ ва дарахтҳои мевадиҳандаам дорад. гирду атрофи хона маҳкам. ҳуҷҷатҳои ҳама 100% ҳастанд. Ина марҳамат, даруни хонаро бо диққат тамошо кунед. касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, нархи ин хона 380,000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 918 13 48 70 қадӣ метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Крупси гуфтагиай. ду хонака масоҳати хона 53 квадратни метр мебошад. Нархи хонара 580,000 сомониш мегӯяд. байни Саховат парк дар наздикияш мебошад. дар наздикияш мактаб астай, литсей, боғча, хулас ҳамаи чӣ ҳастае. ду хонага бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. боз муомила ҳам дорад. хона сета телевизор, спални дорад, калидорам дорад, шифонер, ролик, кондитсионер, стиральни холодильник, хулас ҳамаи чиз дорад. Медурӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 580,000 сомониш мегӯяд. боз муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои 9090 WhatsApp тариқи WhatsApp метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷамоати Султонобод. хона срошна фурӯшӣ бо нархи арзон 4 дар хонаҳай ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. аловхона, ошхона, яъне ки кухнирам дорад. ҳама шароитош ҳастай барои зиндагӣ кардана. нархша 240,000 сомониш мегӯяд. касоне ки дар коммент менависанд, ки акай Насим диҷа илтимос аз ноҳияи Рӯдакӣ хонаи арзон ба навод бигир, 240,000 сомониш. боз камтараки дигар савдо мешавад. ина ремонти хона, дарунша бо диққат тамошо кунед. ремонти беҳтарин. дар рақамҳои 9096 қади охираш метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Кушониён дар ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъа. ҳаллии фурӯшӣ иборат аз 6 сотиқ замин дорои 5 дар хона. аловхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ва оғилхона ҳам дорад. таъмири миёна дорад. барқ ва оби доимиам ҳастай. ҳавлӣ воқеъ дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъа ва деҳаи ҳаёти нав назди дарё гуфтагиай. нархша 400,000 сомониш мегӯяд. нархи хонара. телефонҳо барои тамос 919 57 27 30 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи 1 май. хона ремонти нав кардагӣ. ду этажа ҳастай. 4 дар хона дорад. дута калидори дароз дорад ва масоҳати заминаш гуфтагиай, ки 3 сотиқ заминай. нархи хонара 300,000 сомониш мегӯяд. аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, марҳамат, дар рақамҳои 8282 охираш метавонед муроҷиат кунед.
ва дӯстони азиз, 11-умин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур. дорои 4 дархона, якта подвали калон дорад. масоҳати заминаш 10 сотиқ заминаи калидор, кухня ва дар дарун ҳастай гаражи 7 метра дорад. ва дӯстон, аз жилмастӣ гуфтагие ки то хонара 3 километр мебошад. оби свет ҳам дорад. оби свети шаҳрӣ ҳастай раҳо то хонара асфалт кардагиай. дӯстони азиз, гуфтагие ки оча маъюб шидай, барои ҳамин хотир модда сексия дар кора иваз карда мешавад ба ягон квартираи духонагаи калон. илтимос беҳуда занг назанед. нархша 500,000 сомониш мегӯяд. марҳамат, муроҷиат кунед.